саломи хидмат ба шумо мерасонам тамошобинои азиз. Ҳамин сурати дар ҳаминҷа мондагӣ Ҳомидов Умар Ҳалимҷонович 14 июн дар як моҳика кор мекардай дар Москва метро Славянский бульварда. Хулоса не мехапам. Видео ҷазир карӣ. Не. Чӣ гуфтанӣ буд? Шаби 14 июн соатҳои 12 шаб дар моҳика кор мекардай. Ҳама моҳика да уголовникҳо медуранд, меқапанша. Мегиранд кадом моделе мебаранша номаълум ки ҷо бурдагианша ягон кас намедона. Наздикош тамоми аделоро рафтан хабар проверка карданд. Тамоми ҷо да муроҷиат кардесиан вале бенатиҷа. Спецприёми Сахаровада рафта муроҷиат кардагиан дар уҷарам нестай. Намедонанд дар ки ҷой. Хулоса ина як моҳ мешава рӯзпага кофтесианша ягон нишона пайдо накардесиан ҳамин одам. Аз ҳамаи тамошобино хоҳиш мекунам суратҳои ҳамин додаро хушрӯ назар кунен як бор. Шояд дар ягон ҷо медонен дар ки ҷо буданша шояд медонен ва бачаҳое ки дар спецприёмо қарор дорен шояд ҳамин одам аз ягон спецприёми дигар шаҳр бурдагиан мумкин ё адел да ё ягон суд караганша ягон кор караган дар ягон ҷо буданша мумкин донен илтимос хабар расонен дар рақамҳои телефони дар рӯи экран буда рақамҳои телефони акашай. аллоҳ ёру мададгортон. умедворам бетараф намешем. Видеоро поделиться мекунен, лайк мемонем ва комментариҳои хуб менависонем.